салом подписчикони ман, рӯзатон ба хайр бошад. имрӯза навори ман хариди либосҳои мактабӣ мебошад. ҳатман то охир тамошо кунед ва лайкҳои худро гузоред. ман 2 формаи мактабӣ гирифтам. аз куҷо харидорӣ кардам ҳозир мегӯям. якташро аз корвон харидам ва яктои дигарро аз текстил. 2 куртаи сафед ва 2 сарафани кабуд гирифтам, то ки об ба об пӯшад. баъдан сумка гирифтам размери средний, то ки удобнӣ бошад барои синфи 1. рангашро худи мактабхон интихоб кард. чӣ хеле ки медонед 1 сентябр бебантик намешавад ва ин бантикҳоро гирифтам, вале ба ман маъқул нашуд, неудобнӣ. боз голфи бе голфи либоси мактаб зеб наметиҳад. боз як пенали скромнӣ барои ручка, қалам, резинка ва дигар чизои лавозимоти мактабӣ гирифтам. ва ҳатман салфетка лозим мешавад, обгирак, авқотгирак ва як пояфзоли хушрӯча барои духтараки хушрӯ. як баҳо диҳед дугонаҳо, вкуси ман чӣ хел ҳаст. акнун мегузарем ба қисми китобу дафтар. барои ҳар як китобу дафтар обложка гирифтам. пропис 1, 2, 3. русский язык, китоб ва рабочая тетрадь. як альбоми фасон 24 варақа. китоби математика 1 част ва 2. боз рабочая тетрадь математика 2 қисм. азбука инам 1 часть и 2. китоби мир вокруг нас ва рабочая тетрадь, қаламу линейка ва ғайра. ва ин бошад як тӯҳфа барое ки духтарча синфи 1 шуд аз номи аммашон. бисёр чизи хуб будааст. дар дарунаш 208 қаламу фломастер, қаламҳои руғанӣ, краска, хаткуркунак, ҷадвал, қаламтезкунак ва дигар чизҳо. ба кӯдакҳо хеле писанд омад. хулоса ҳамаи хариди ман барои талабаи мактаб ҳамин ҳаст. расходҳои форма 100 сомон, курта 100 сомон, сарафан, бантик 1 дона 20 сомон. китобҳояшро аз книжный мир гирифтам. обши 300 сомон шуд. баъд фаҳмидам ки уҷа қимат будааст. дар берун ҳамон китобҳо 25 сомон. ва обши чанд сомон расход шуд дар таги видео менависам. ҳатман тамошо кунед. бекор нашишта обложкаора дар рӯи китобу дафтар рӯкаш кардам. ман порядкаро дӯст медорам, барои ҳамаша ҷобаҷо кардам. барои 1 сентябр тайёрӣ сахт дидам. боз як чизи дигар гуфтаниям. духтарҳо барои кор дар атомӣ дар ҳамин номеро нависед. беҳтарин кор аст. ман ҳамчун дӯстона ба шумо тавсия медиҳам. ва ин навори марам ба охир расид. ташаккури зиёд ки бо мо будед, то охир тамошо кардед. боз наворҳои навро интизор шавед иншоаллоҳ.